домоди ванҷӣ. хоҳари аз мо суол карданд ки як ҷавони ванҷӣ духтарма хостгор шидай, онҳо якдигарша дӯст медоранд, вале хеши табори ин зан мегуфтанд ки духтарта да ванҷиҳо нате ки онҳо помириянд, онҳо 3 вақт намоз мехонанд, хулоса никоҳшон дуруст намешава. хулоса ба ҳамин хеле гапҳо қатъи дилша хунук кардиянд. аз мо дархост карданд ки ҳамин ҳақиқати ҳамира буфаҳмонем ки масъад ҳамин ҷоиза ё ҷоиз нестай. хулоса да ванҷиҳо духтар додан. хуб, пеш аз ҳама ман хоҳари азиз шуморо тавсия ба ин мекунам ки шумо аввалан намози истихора бихонед. яъне пеш аз ин ки аз ман машварат мепурсе ки ман ҳамин корро кунам ё накунам, шумо аз Аллоҳи Раббулоламин машварат бипурсе. яъне ба тариқаи суннат 2 ракат намоз мехонӣ ва масъад намози истихора мехонӣ. яъне дуое ки баъди намоз мехонӣ, ҳамун дуо маънош ҳамин ки парвардигор, агар ҳамин коре ки ман мекунам барои ман хайру хубӣ бошад дар дини дунёи ман, ҳамира муқаддар бикӯ ва осон бикӯ, дар ӯ баракат батӣ. хулоса ҳамин хел ба ҳамин мазмун дуо ҳастай. арабишай агар арабиша хонда натунед, ба ҳамун тоҷикӣ переводшам ҳастай. дар тамоми ҳамин китобҳои дуоҳо интернетдам бизанед, дуои истихора, намози истихора мебироя. хуб, ин якум тавсияи ман барои шумо ин буд. дуввум ин ки мардами ванҷ мардами шариф, мардами боғайрату шуҷоъ ҳастанд. хуб, онҳо ба мисли мо аҳли суннат ҳастанд. онҳо 5 вақта намоз мехонанд, на ин ки 3 вақта. хуб, ман хеле дарак надорам ки мардами ванҷ помирӣ боша. не, агар аз ҳар минтақаи Тоҷикистон боша фарқи надора, асос ҳамине ки ақидаи саҳеҳ дошта боша. яъне ба ягонагии Парвардигор, ба паёмбар, таҳрифи Қуръон, яъне ки чихеле ки ҳамо баъзе гурӯҳҳои шиаҳо масъад ақида доранд ки Қуръон таҳриф шуда ҳай, ё ки ҳазрати модармон Оиша радиаллоҳу анҳо зино кардагиай ҳамсари паёмбар. хулоса ин хеле ақидаҳои ботил дошта бошанд. агар ҳамин худи душанбе ҳам ки боша, духтарта додан дар ин хел ҷавон масъад ҷоиз нестай, агарчи ай душанбе ҳам ки боша. вале аз ҳар минтақае ки боша фарқе надора. асос ҳамин ки ақидаи саҳеҳ дошта боша ва як инсоне боша ки шариати Парвардигора риоя мекардагӣ боша. як инсони бенамоз боша, ҳаргиз духтарта нате. як инсони ҷавони зинокор боша, духтарта нате. хуб, масъад ҳар минтақа дига фарқе надора. асос ҳамин ки ақидаи саҳеҳ дошта боша. бисёри мардим ҳам да фиреб мехӯранд. ай душанбеи худ муной мега як инсони зинокори, як инсоне ки ақидаҳои фосид дора, як бидъаткору, як бигем шайтони дига аст. ин хеле инсоно да аслан духтартона нате. лекин мардами ванҷ алҳамдулиллоҳ мардами шарифу боғайрат ҳастанд.